ассалому алайкум домлои азиз. Ман дар вақти аттаҳиёт хондан ангушти худро бардоштам. имом бар ман гуфт ки ин макрӯҳ аст. ман ба ӯ гуфтам ки дар намози ҷумъа савол додан, домло гуфт ягон боке надорад. ба ман гуфт ки аз қафои ман намоз мехонӣ, ба гапи ман гӯш кун. набошад дар Қуръон як оят аст, ба ту мехонам девона мешавӣ. агар шумо мушкили ба рехтани мӯи сар доред, ришатонро ғафз кардан мехоҳед, сафедшавии пӯсти бадан доред, чандин намуд бемориҳои дигаре ки дар акс дида истодаед, ба ин бародарон муроҷиат кунед. дастсафка дар шаҳри Москва, Санкт-Петербург дар муҳлати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳо 3 рӯз 4 рӯз ба Тоҷикистон ҳам мебарад. доруҳои гиёҳӣ аст. ман ба ӯ гуфтам амри маъруф кун. ба мо гуфт ки аз шумо 5 танга фоида набошад. намози шом да омада ҷамоат мехонад ва меравад. илтимос ба пуррагӣ фаҳмонед. яке аз мухлисони шумо худаш имом яквақта бошад, ҳамон ояти ҷамоата намехонад дар Қуръон ки девона худаш шавад. ки худо дар Қуръон чӣ мегӯяд? худо дар Қуръон мегӯяд вақте рӯзи қиёмат мешавад, сураи нуна бихонад, ҳамон сураи қалама бихонад, ана ӯ девонаш мекунад. ман як оят мехонам, шумо девона мешавед. дар бораи ангушти сабоба дар Қуръон оят нест. макрӯҳ аст, худаш макрӯҳ аст. як рӯз як ҷавонам дар ҳамин ҷо омад, як китоб овардааст. лобудда минҳу, яъне зарурӣ ҳаст гуфтагӣ. ҳамон лобудда минҳу дар ҳамон матнаш ба забони форсӣ нависондааст ки касе агар ангушти сабобаро бардорад дар вақти аттаҳиёт макрӯҳ аст. боз дар болои ҳамин як ишора мондааст, як рақами 4. баъд шаҳр дорам китоби лобудда минҳу. вақте шаҳрша нигоҳ кардем, мегӯяд дар саҳеҳи ривоят дуруст аст. ма ба ӯ ҷавон мегӯм ки ина дар ҳавошияш якумш ма гуфтам ба китоби ту ман эмон надорам. ина нависондаасташ. ҳадис дар пеши мо аст охир. дуюмаш ки ин китобе ки дар ҳавошияш нависондааст ки дар саҳеҳ ривоят бардоштанаш ҷоиз аст, инша чӣ кор кунем? мега уш эътибор нест, ҳамиш эътибор аст. уша ки нависондааст. саволҳои бемаънӣ, як бигем амта илмҳои нокофӣ. мо ҳам ку илмо нокофӣ аст, лекин ҳамин ҳадисҳо барои мо шумо кифояткунанда аст. касе ки мекунад кардан бигирад, савоб мегирад. касе намекунад, дар ҳамин масъала халалпазир нашавад, гунаҳкор мешавад. ҳеҷ каса ғам натин. касе мебардорад намебардорад, инода шумо дахлдор нашед. ҳамин зарарша бар зарари ҳамон касе партоен ки фатво додааст. худо ҳамон фатво диҳандаро хо ҷазои нек метад, хо ҷазои бад метад, ҳамон мулло худаш медонад. аз ин хотир шумо ин масъалаҳода начаспед. зуртон ба ҳамон савод надорем, ба ҳамин чизои илмӣ нарасем. инҷо ҳадисҳо ма бисёр нависондам, вақтчон нест, инҷо саволҳо бисёр омадагӣ аст. як ҳадисша мехонам. худи имоми аъзам чӣ мегӯяд? ва иза саҳҳа алҳадис ва ҳува мазҳаби. дар куҷое ки агар ҳадис саҳеҳ биёфтем, ҳамон мазҳаби ман аст. худи имоми аъзам мегӯяд. ан абу ҳурайрата инна раҷулан кана ядъу биисбаъай фақола аҳад аҳад. мегӯяд абу ҳурайра мегӯяд як ҷавон намоз мехонд, дар ҳолати намоз хондан дар вақти аттаҳиёт ҳар ду чиликоша мебардошт. як чиликша аз ин тараф, як чилика аз ин тараф. расули акрам аз болои сарш омадан гуфтанд як таша бардор, як таша бардор.